салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям як намуд салати бениҳоят зеборо. Дар аввал картошкаро аз тёрка мегузаронем, бо оби хунук хушкро мешӯем, баъди шуштанаш дар равған сурх мекунем. дӯстони азиз, гӯшти мурғи ҷӯшондашударо, пиёз, тухм, бодиринги майда кардашударо ҳамашро якҷоя мекунем. майонез, мурч, намак ҳамроҳ мекунем ва салатро бо хости дили худ ором медиҳем.